Привет! Отправляйте деньги своим родным и близким из России в Таджикистан вместе с Тинькофф и Душанбе Сити без комиссий. Дадош, дадош, хези таму шкафа дуруст кунед, вайрон шудаги, бо ҳам кити мемонад. Ҳамин рост мекунам. Хези. Э, дуруст мекунам, гуфтам ку. Хези, тоза кунед, ҳамин кити бо мемонад, футосям ку. Кинои навбаронда. Э, ма ба кино дар кун, хези, тоза дуруст кунед, хези. Ҳа, дуруст мекунам, аммо шкаф ягон ҷо мебравад ми ки истодааст? Не, намебраваду, хезид, хезид. Ҳа, мекунам, занак. Ҳа, хезид, ҳозир кунед, ҳозир бекор шуд, ҳозир хезид кунед. Ҳа, майлаш, ҳамна дуруст кунам, шудми? Вай, дуруст кунам, молоток дар ко, рав ҳамсоя бигӯ, молотоктон додистид ку. Майлаш, тез биёр. Дадош, вай ҳамсоя молотокшон оҳанаш хӯрда шудаги, бас. Оҳанаш хӯрда шуд гуфта надод я молотокш. Одам дидими, то чӣ дараҷа ки паст мешавад, хасис мешавад. Айн рӯзашу мурдагиш беҳтар де. Ҳа, ҳамсоят пурсид, ҳам молотока ҳа додаист, не де, хӯрда шудагӣ, оҳанаш хӯрда шудагӣ. Қоида оҳан хӯрда мешавад, молоток вай мех мезанӣ, зеш хӯрда мешавад ки. Одамои паст де, боварӣ намонд де, чӣ ки бе. Кучо кунед? Рав, молотоки навани худомо ҳайку, ҳамна бурор, ҳамна кор мефармояд. Молотоки навам хӯрда нашавад гуфтам. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.